Салом алейкум баъдои как гуфтад ба iPhone X Pro камера кӯз iPhone X Pro камера мекунем баъдо лайкро бизанем телефонтон бишкана телефон қарибин бародаро номери 907 89 18 шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сабҳон не Samsung Galaxy A33 ина 33 пачкай 2800 сомон неш A53 нава 3400 сомон истифода бурдаге бу навша салафан печа дорем хадиюш мекунем хелишам дорем шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ дорем болои сумтем лабои модель телефон ҳаст лабои модель телефон дорем шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сабҳон X Pro нархиш 2100 сомон ина бародар гуфтад да камтер додам яй я бародар да камтер дод X Pro камера ки неш Redmi Note 8 нархиш 1300 сомон пачка шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ биёрен болои сумтен хе телефони пачкатон метон телефонот майсо мекунам телефони пачкатон метон неш Samsung Galaxy A13 нава истифода номурда 1750 1800 шумо телефон биёрем болои сумтен хеле ҳамеша бардаро шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазини Акай Сабҳон лобои модель телефон аст S10 S10 Plus S9 S8 шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор дукони Акай Сабҳон номери 907 89 18 18 бародаро занг бизанед лайкора болоқашаб кунед ки телефонтон бишкана бародаро кадом мақсад да ғарибия телефон лайкорашани номери мо душанбе дора партоя бародаро ғариб даставка да лабои тоҷикистон мекунемш чағам намета да иҷа уҷа масалан душанбе сума партоя қати каропош даставкаш мекунем на бародаро лайкора шаташаб кунем чи модель лайкора да камтера бинависем бародаро видео ам камтера мехонам видео яна да комфор метам номери 907 89 18 18 я бор дига